дар ноҳияи деваштиҷ рушди таҳсилоти томактабӣ ҳамчун яке аз самтҳои муҳими соҳаи маориф пайваста тақвият ёфта барои фарогирии бештари кӯдакон ба таълиму тарбия ва муҳайё намудани шароити муносиб барои рушди онҳо тадбирҳои созанда амалӣ мегардад. зеро ташаккули шахсияти кӯдак аз солҳои аввали зиндагӣ оғоз ёфта маҳз ҳамин давра барои инкишофи қобилияти фикрронӣ, ҷаҳонбинӣ, малакаҳои муошират ва омодагӣ ба таҳсил заминаи устувор мегузорад. дар муассисаҳои томактабии ноҳия имрӯз кӯдакон дар баробари нигоҳубину тарбия ба машғулиятҳои гуногуни омӯзишӣ, зеҳнӣ, эҷодӣ ва ҷисмонӣ ҷалб гардида тавассути бозиву омӯзиш малакаҳои аввалини худро ташаккул медиҳанд. муҳим он аст ки раванди таълиму тарбия бо назардошти синну соли кӯдакон ба роҳ монда шуда муҳити мусоиди омӯзишӣ барои бедор намудани шавқу завқи онҳо ба дониш фароҳам оварда шудааст. таваҷҷӯҳ ба шароити муассисаҳои томактабӣ низ бахши муҳими ин раванд мебошад. дар кӯдакистонҳои наву навсозишуда барои кӯдакон гурӯҳҳои барҳаво, утоқҳои машғулият, ҷойҳои хобу истироҳат ва майдончаҳои бозии кӯдакона муҳайё гардида муҳити муассиса ба талаботи зарурии таълиму тарбия мутобиқ карда мешавад. бархе аз муассисаҳо дорои низоми гармидиҳии алоҳида буда бо мақсади таъмини муҳити солим ва бароҳат барои кӯдакон ҳудуди онҳо сабзкорӣ ва чароғон карда шудааст. ман 5 сол боз ҳамчун мураббия дар кӯдакистони рақами 6 кор карда истодам. аз деҳои ҳамсоям барои таълими тарбия ба кӯдакистони мо омода истодам. алҳол мо кӯшиш ва харҷ медиҳем ки кӯдаконро дар роҳияи меҳанпарастӣ, ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ таълими тарбия диҳем. дар солҳои охир дар ноҳия бо ҷалби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша низ барои рушди инфраструктураи соҳаи томактабӣ иқдомҳои муҳим амалӣ гардидаанд. тибқи маълумоти масъулин дар 5 кӯдакистон ва муассисаи таълимии томактабии деҳаҳои ҳазорчашма, нуробод, ростровуд, чоянгарон ва басманда дар маҷмӯъ беш аз 400 кӯдак ба машғулиятҳои гуногуни шавқовару зеҳнӣ фаро гирифта шуда барои беш аз 100 нафар ҷойи кори доимӣ муҳайё гардидааст. дар маҷмӯъ дар ноҳияи деваштиҷ зиёда аз 10 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият менамояд. ҳадаф аз рушди чунин муассисаҳо танҳо зиёд намудани шумораи ҷойҳо барои кӯдакон нест. масъалаи асосӣ фароҳам овардани муҳити босифатест ки дар он кӯдак аз хурдӣ ба омӯзиш, меҳнат, эҷодкорӣ, эҳтироми калонсолон ва ҳамсолон, дӯстдоштани ватан ва арзишҳои миллӣ омода гардад. ҳар боре ки кӯдакон дар кӯдакистон ҳозир мешаванд бо рӯҳии баланд дар кӯдакистон меоянд ва машғулиятҳоро аз худ намуда бо меҳру муҳаббати зиёд машғулиятҳоро аз худ мекунанд ва ба мактаб омода шуда истоданд. ноҳияи деваштиҷ имрӯз бо фароҳам овардани шароити бештар барои рушди ҳамаҷонибаи кӯдакон талош дорад ки насли наврас аз солҳои аввали ҳаёт дар муҳити созанда ба камол расад. насле ки фардо бояд бо донишу маърифат, ҷаҳонбинии васеъ ва ҳисси баланди масъулият дар рушди ҷомеа саҳм гузорад. фирдавс умарзода, орзу маъруфзода, ноҳияи деваштиҷ, ахбор.